Rahim Production. салом дӯстони азиз, пеш аз ҳама ба мардуми мусофир ғариб, ман Фаррухи Неъмат ҳастам. Як клип дар бораи ғарибо кардем ва дар ҳамон бахши сценариявии клип нависондем ки ин клип асоси воқеӣ дорад. Як қисмати шаҳрвандон пеш аз ҳама модарону хоҳарони мо норозигии хешро баён карданд ки клип танҳо барои мардҳо бахшида шудааст, барои занҳо ҳам бояд бошад. мо андешаи шуморо албатта мепазирем ва ҳаракат мекунем ки дар қисмати дуюми ин байт нақши модарро, нақши хоҳарро ва азоби онҳоро дар муҳоҷират нишон диҳем. Инчунин як қисми бачаҳо ҳам мегуфтанд ки танҳо клип дар бораи ғарибӣ омадасту мо дар сохмон танҳо кор намекунем. норозиянд умуман. Ман мехоҳам шумо дар пеш аз ҳама мехоҳам ки дар вазоратҳо кор кунед. ҳар як кори шумо бурдбори мо ҳастааст. чӣ гапе ки шумо мегӯед, чӣ андешае ки шумо доред, болои дидаи ман ҳастад. ман албатта ба ҳамаи шумо саломатӣ, сарбаландӣ, барори кор, бурдборӣ ва дар хонатон файзу баракат аз даргоҳи худованд талаб месозам. пирӯзиву хушкомӣ насибатон бошад ва дар қисмати дуюми ин байт ҳаракат мекунем ки андешаҳои ҳар яки шуморо истифода созем. агар ягон чӣ гуфтанӣ бошед, дар канали Rahim Production дар комментария нависонед. мо ҳаракат мекунем ки ин гуфтаҳои шуморо ба таври назаррас мавриди омӯзиш қарор дода ва саҳнаҳои хуберо дар ҳамон клип қисмати дуи ғарибӣ мо ҷой диҳем. пирӯзӣ насибатон бошад. Худованд барор диҳад.